Ассалому алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯзам барои шумо паплинои доинги якм сорт фирмаи навшро нишон медиҳем. Ҳамиё ина расидкои болимини навтаршон ҳастай. Ина кашгилакуш ҳастай, ду маркаш ҳай. Ҳам сияш ҳастай, ҳам сафедиш, ҳам кабутуш. Ду намун маркаш ҳастай айё расидка. Ина айё сияш ҳастай, айё бу сурхш ҳастай. Хотиррасон мекунем ки чизе ки шумо дидистен ё фирмошо назай. Айнаи ҳаста як 5-6 тона. Айнаё ҳастан, ина чизе ки шумо заказ кардем. Айнаям фирмаш беҳад бақувватай ғавсан ё. Чизе ки нишон додистам гарантиқатия. Мисол ягон чиз арара мо равон намекунем, метавонем ки дар WhatsApp фикротуна бинависем. Айнаям дорем. Агар мисол ай пеш биқапӣ баъд мефаҳмем мулоим меша. Фарқиятшон 100% ай дига фирмаҳое ки доинг меран фарқият доранд. Марамад инаиш, инай расидкаш. Кадом медам чизе ки мо равон мекунем, аввал испитани мегзара. Агар нағз бошанд, баъд шумода гап мезанем. Агар нағз набошанд, мо шумода рекомендация наметиҳем. Анаи кашгилаки зард меган ира. Чиқе ира хитон гап мезанем кашгилак. Яхе қаламфур меган. Анаи бо ранги сабз шай. Айнаёра ранги сабз шай. Ира ранги сабз шай. Ина хеле ҳам ҳастай. Марҳама. Анамира ранги сабз шай. Мегзарем иҷа. Иҷада амуда монандай не ки камтар гулш дигартарай. Анаҷа сирхи гап майда гул сирх. Аксарияш багал монанд нестан, гули компютери ҳам доран иҷада. Ани хай багал монанде ба кадом гули ҳаст ки монандӣ мекунанд, да комментария бинависем ки кадом гул бошаи. Ани иҷада ҳастай бу дига хел. Не гулша мо пеш мегирем, шумо бибинед ин гули чӣ бошад? Анам хеле гулай. Яки майда ҳай. Майдача. Ана игра бисёр шумо харидорӣ мекунед. Анаира барои мо бисёртар гирифтем. Ҳозир ҳаста як 10 та либосуш ҳастай. Марҳамат гулша бинед майдай зурай неки. Беҳад гули хадавой анамиай. Марҳамат инаиша бинед, ишам аҷой бутай. Мак ай пеш ман мегирем ки шумо бинем барои ки мегӯянд ай пеш бигир, ай пеш бигир. Ҳамаям чизе ки ман нишонтон додистам фирмаи нағзи доингай. Чиба ки ай сиптани гузаштагиай метавонем ки смела шумо заказ кунем, чистон ба пештона мераса. Мо ба тамоми шаҳрҳои Россия доставка дорем, ба тамоми шаҳрҳош. Шумо фақат дар WhatsApp нависен, дар комментария нанависен. Чиба ки бисёр дар комментария менависӣ, комментарияда нанависен. Фақат комментарияда шумо заказ кунед ки чӣ мехоҳед, ҳамора запис кардан дар кор тамом. Фақат дар WhatsApp менависен ки харидани бошен, скриншот мекунед, ҳам маъқулотна мепартоен. Боқи сарбаланду обод бошен. Видеоҳои ояндаи моро ҳам тамошо кунед. Худоҳофиз.